دوستانی عزیز خوش آمدید به سایت ما. همه با دقت گوش کنید چی تون میگم. نشد پلیتایی که مثال تاک میزنن کو انا مقصد یک از یک پلیتا پاچکا خرید نو خرید انا میگه مثال دستوید میزنیم توک میزنم میگه خونگی رو توک میزنم таги помон тар нест хай сексия ягон ҷои мисол но надора мақсад тар пари хе ягон чи нестай ана бордо дрынша мекшоем мега ягон камбуди ҳама симош да ҷош даже тенам санҷидем корпус да наметия вобшем ам хеле хубака ана баъд бародар нигоҳ кунем ина дидем вилка вақте ки дар розетка як розеткато нишон тием нигоҳ кунем бо диққат мефаҳмонам. ина мисол ина розетка ина ихе задагия доим ҳамихе мезанем ток но ток задестай ана нигоҳ кунед бачаҳо вақте ки ихе кардем ток зад ҳамира гардонем инехе пайваст кунем мисол фаза нол доро камио ихе ки ток зад инехеш кунем тамом ай токзанӣ мемонад ба шарте ки ягон чиз корпус да натия ҳами кора кунем иншоалло баракат меёбем ҳам фаҳмиштонам хуб мешаванд ҳами кора ҳатман кунем зиндаву сарбаланд бошед канали мо хӯрик 90 баъд канали хушсадо гузарем бародаро силкаш описаниеда мемонам хушсадо бизанем ҳамуҷам ремонтам мепартом ремонтҳои бо беҳтарин ҳамуҷадам мисол ҳаст бигзарев канала обод бошед раҳмат ки бо мо ҳастед раҳмат ки тамошо мекунед видео.